дар миёнаҳои асри дувоздаҳум дар шаҳри бостонии ганҷа хуршеде тулӯ кард ки бо нури сухани хеш зулмоти ҷаҳонро мунаввар сохт. соли таваллуди ин ҳакими фарзона ба ҳудуди 1141 мелодӣ рост меояд ва ӯ тамоми умри гаронбаҳои худро дар ҳамон шаҳри ҳунармандпарвар сарфи эҷоди кохи баланди назм намуд. бо зуҳури хамсаи безавол ӯ 5 сутуни устувор дар бинои фарҳанги башарӣ гузошт ки то имрӯз аз газанди боду борон дар амон аст. дар достонҳои маҳзан-ул асрор ва ҳафтпайкар ӯ асрори коинот ва роҳи камолоти инсониро бо забони сеҳрнок баён кард. бо қалами мӯъҷизакори худ дар хусраву ширин ва лайливу маҷнун қиссаҳои ишқи покро ҷовидона сохт ки садои онҳо ҳанӯз дар гӯши замон танинандоз аст. дар искандарнома бошад симои подшоҳи одил ва ҳакими донишмандро тасвир намуда мактаби бузурги инсондӯстиву хиратро бунёд гузошт. корномаи ӯ на танҳо аз шеър иборат аст, балки ӯ тавонист забони ноби форси тоҷикро ҳамчун забони илму ишқ ва ҳамоса дар таърих ҳифз намояд. номи ин нобиғаи замон ва султони мулки сухан ҳаким Низомии Ганҷавӣ мебошад.